Бародар доштан дар зиндагӣ чист? Осоиши рӯҳу равони инсон аз додардорист ва акадорист ва апаву хоҳардорӣ аст. Ман аз рӯи таҷриба баротон гӯям. Вақте ки дар як ҷаласа нишастам, дидам, ки мусафеде, чун мо суҳбат мекардем аз паёмади ногувори қаҳригӣ, ки кори хубе нест, бо оятҳои Қуръон, бо ҳадис, ки қаҳрӣ набош, бахусус ба бародару хоҳарат ва бастагону пайвандонат. Мусафеди нуронӣ нишаста буд, даст аз дасти бародарро гирифта. Ман ҳис кардам, ки ин ё тарс дорад, ё як камбудие дорад, ё масалан аз ҳамин бо касе қаҳрӣ аст. Чанде баъд он бародарро пурсидам, ки чӣ шуд, чаро мусафед дасти шуморо мегирифт? Гуфт: «Кош дар телефон сабт мекардаму медидӣ. Ин мусафеди табаррукчеҳраи 77сола 10 сол боз бо акаи худаш қаҳрӣ аст. Умраш сипарӣ шудааст. Акаш чанд солае бошад. Мусафед ҷавонро илтимос мекунад, ки ту аз дасти ман бигири, хонаи акам бубар, ман аз пеши худам рафта наметавонам, гӯё ту маро овардӣ». Аз дасти пирамард гирифта, хонаи акаш мебарад, дарвозаро тақтақ мекунад, садо медиҳад ва хонадор берун меояд. Мусафеди боз як табаррукчеҳраи дигар, мисли худаш нуронӣ, мегӯяд: «Меҳмон қабул мекунӣ?» Мегӯяд: «Меҳмон агар шумо бошед, нури дида». Мегӯяд: «Меҳмони асосӣ ман нестам, меҳмони асосӣ пушти дарат аст». Аз дасти додараш мегирад, аз дар дарун мекунад. Акаш наздик омада нигоҳ мекунад: ду мусафири табаррукчеҳраи нуронӣ, заифқомати. Ака бародарро оғӯш мегирад, аз пешониш буса мекунаду бо суханони заиф ва маҳин мегӯяд: «Э беинсоф, пирам кардӣ. Ҳамин байни ма ту чӣ гузаштааст? 10 сол шуд, ман раҳи туро нигоҳ дорам». Мегӯяд: «Бест». Ҳамсарашро мегӯяд, ки он боғчае, ки дар тоқча гузоштам, уна биёр. Ҳамсараш мерад боғчаро. Ин ака, ки баақлтару бомаърифаттар аст, ба муҷарради 2-3 рӯз қаҳрӣ будан бозор меравад, барои ин додараш як ҷомаву миёнбанду тоқие мехарад, ки бародари ман имрӯз ё фардо ё пасфардо аз дари ма медарояд. Аз куҷо медонад, ки 10 соли умр ҳамин хеле мегузарад? Шахсе то саҳар дар сари бемор гирист, чун рӯз бишуд, худ бимурду бемор безист. Ҷомаро мепӯшонад, миёнашро мебандад, тоқи бар сараш мегузораду аз китфаш буса мекунад. Мегӯяд: «Бачам, ба Худо қасам, агар ҳамин шаб бимирам, дар дилам ормон надорам. Акун яқин кардам, ки мурдаи ма соҳиб пайдо кард. Э беинсоф, байни ма ту чӣ гузаштааст? Мара танҳо нагузор. Ман ғайри ту кира дорам? Ту ғайри ма кира дорӣ?» Ин аст, ки як лабханди бародар ба сӯи бародар болотар аст аз ҳазор сӯзандорӯи табиб. Ҳазор сӯзандорӯ инро дармон карда наметавонад. Духтур болои сари мусафед биравад, чӣ кор карда метавонад? Бо қурсу давову сӯзандору табобат мешавад? Сӯз аз дарун аст. Ин бояд бибахшад. Ин раҳи 10 сол боз раҳи бародарашро нигоҳ дорад. Духтур чӣ кор карда метавонад? Аммо ба муҷарради он ки бародар аз дараш даромад, дигар бемориаш ҳис накард. Баръакс гуфт: «Э беинсоф, маро танҳо нагузор». Бародаро бояд ба қадри бародар бирасанд, хоҳар бояд ба қадри ака бирасад. Аҳли байту бастагону пайвандон ҳамеша лаҳзаҳои умрро шукр кунанд, ғанимат бидонанд. Одамро ҳеҷ вақт гузашти айём ва лаҳзаҳои умр пир намекунад, баръакс, хеле сода ва оҳиста пир мекунад. Одам ҳамеша аз ботинаш пир мешавад. Бекасӣ, дурии бастагону пайвандон, дурии фарзандон, захми забон, таҳқиру маломат ва беаҳамиятии бастагону пайвандон одамро пир мекунад.